Ассалому алайкум, бародарои тоҷик. Бародаро, як канал кушодем. Дар ин канал фақат видеои устогии евроремонт, мақсад дизайнои европейский, американский, российский фарқ надорад, любой чи ҳастай. Асобина ана дизайнои тоҷикиай, фигурни потолоко, сантехника, электрика, плитка, шпаклёвка, корои дастҳои худмонай, ана чиста дизайнои тоҷикирам ҳастай. Иншаалло дар оянда ният дорем, ана мақсад ай карантин бироем, ана барои бачаҳакое ки нав устогиро сар кардаган, ки мо ҳам худмонам вақте ки нав сар кардагем ниёз доштем барои ячи нимчаи сувсу ёд бигирем. Барои ҳамин хотир ҳамин корро хай кардестем. ана нозукии кора бачаҳода видео карда мепартоем, мақсад мефаҳмонем ки неҷа не хали шид, иҷаи хали кардем. Карочи бародаро дастгирӣ кунен, ана дастгиритон дариқ надорем. Ба як чи дига гуфтанем бародаро, ана дар ин видеои ман суратҳои корума фирдагием, суратҳои кораи хидмаи мақсад потолоко, фигура, мақсад чиста ай хидмай, чиста нарои хидмай ягон ҷо гирифтагӣ нестай, мақсад меҳнатҳои хидмай. Оянда да гуфтестам ай карантин бироем, иншоалло кадом кор я кадом закасия мегирам, сиёмка мекунам, чӣ кор меша, чӣ хали меша, бо иншоалло дар бораи нархош мефаҳмонам. Марам дар ин Москва мақсад ай сабаби нарх азову каҷдестам, нарх навороқа намедонам, ба чизе ки договор мекунам туғри меғалта барои бачаҳои тоҷик, барои устоҳо мепартам. пура хали ранги мо боқӣ дар амони Аллоҳ. Бародаро як бор дига подписатсиятона дариқ надорен, подписатсия, лайк, поделиться кунен, аётон набурорен, ҳай дастгирӣ кунен бародаро. худованд нигаҳбонтон бошад. Мо аз шумо миннатдор мешем.